сардори раёсати мубориза бо ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон Шодӣ Ҳафиззода рӯзи 19 июл зимни нишасти матбуотӣ гуфт: алайҳи Абдусаттор Пирмуҳаммадзода бо моддаи 307 қисми 1, яъне даъвати оммавӣ дар ба амал баровардани фаъолияти экстремистӣ, кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. қаблан намояндаи додситони кулли Тоҷикистон гуфта буд, ки рӯзноманигор Абдусаттор Пирмуҳаммадзода бо иттиҳоми итоат накардан ба талаботи қонунии корманди милиса то 19 июл дар боздоштгоҳ нигаҳдорӣ мешавад. рӯзноманигорро рӯзи 9 июл кормандони вазорати корҳои дохилии шаҳри Ваҳдат боздошт карданд. Шодӣ Ҳафиззода дар нишасти матбуотӣ ҳамчунин дар бораи боздошти рӯзноманигор Абдуллоҳи Ғурбатӣ изҳори назар кард. тибқи маълумоте ки мо дорем, рӯзноманигор Абдуллоҳи Ғурбатӣ дар зӯроварӣ нисбати корманди давлатӣ ва таҳқири ӯ, инчунин узвият дар ҳизби Наҳзати Исломии мамнӯъ дар Тоҷикистон гумонбар дониста мешавад, гуфт ӯ. қаблан расонаҳо хабар дода буданд, ки додситони ноҳияи Шоҳмансур алайҳи Абдуллоҳи Ғурбатӣ бар асоси қисми 1 моддаи 328, яъне истифодаи зӯроварӣ нисбати намояндаи мақомот, парванда боз карда шудааст.